таҷрибаи шахсии ман духтаро бо малабтилин 2 сол пеш дар оилаамон як аллергия сахт шуд. Ба бисёр духтуро рафтем. Укол, мазз, таблетка навистанд духтаро, ҳеҷ фоида накард. Рӯз ба рӯз бадтар шудан мегирифт, доначаҳо бисёр шудан мегирифт, хориш бошаш сахт мешуд. Як рӯз малабтилин аҷабелик доштам. Дар қабати бороҳоям ман малабтилинро барои набодое ягон сӯхтагӣ шавад ё ягон фақат барои ҳамин сӯхтагӣ ман фикр мекардам, ҷойҳои сӯхтагӣ ба. Баъд рӯзе аз ҳамин духтарои группа шунида будам, ки барои ҳамин доначаҳоиро, барои аллергияям фоидаи калон дорад. Баъд ҳамина камтар дастам молида. Дар як шаб духтарако доначаҳо нест шуд, сурхиш гум шуд, хориш тамоман кам шуд. Баъд дигarbам тавсия додам хонагиҳо. Як рӯз баъд духтарако результат дод. Асосан ин малабтилина барои аллергия, донача, хориш ман тавсия метиҳам, ки як шаба результат медиҳад духтаро. Малабтилин маҳсулоти табиӣ барои пӯст, организме, ки бисёр ҷониба истифода мешавад. Аллергия, донача, приш, хориш, сурхшавӣ, экзема, дерматит, пӯсти ҳассос, газидани ҳашарот, сӯхтагии сабук, буридагӣ, харошидагӣ, зуд ором мекунад, шифо мебахшад, пӯстро барқарор мекунад ва организм поксозии организм, детокс, беҳтар кардани кори рӯда. Ина нӯшидан ҳам мумкин будест. Қабзият, варами шикам, иммунитети паст, аллергияи дохилӣ, паразитҳо, кирмҳо, хастагӣ организмро тоза мекунад, қувват мебахшад. Барои кӯдакҳо бошад, барои аллергия, донача, диатоз, хориш мулоим ва бехатар.